Шаҳбоз ошон тара насиба партох ту мара барои чӣ мепартой? Ман нафаҳмидам хатогии хидмат. Ин қадар мухлиса ҷамъ кардӣ, нафаҳмидӣ кори ту хатое. 300,000 мухлис ака нав пушаймон шудӣ ки уже дигар дерай брат. Истеҳсолоти ҷадидо Дофтак насиба ты мепартой шона шон соиби ама читка чонитаи капишона шон сабаби баландитай сабаби пасиёдне сабаби масиёдне сабаб якаса арфина шабоз шона напарто гарибора қатитан доима машпадвадид мекини чаборай раи чапта рост мекани профитера проф меброран силка реклама дастгири даша за трекой такроран Битони мира него мактаби сивов маяк кудаки ошиқи зиқ беяк уваре коньяк вақтҳое ки шон набудӣ ту дареб шоҳ набудӣ шабоз будӣ шавда ёдаш рӯбарӯи моҳ набудӣ кудаки газет фурӯш будӣ да дуруни будка барои як дидори насиба штат мекарди сутка ӯ ҳаваси меҳс ренҷ дошт ту ҳаваси ячахша шабоз розӣ буд барои насибаш бута ҷонша неки павароти ҳаёта дидӣ ки тира шон кард сари личидай борони тира таги капишон кард 300,000 мухлис до чанд сад ҳазор насиба ба чихе дилут меша ки мепартои қа ғариба ту соиби ҳавасои каса шидӣ ки ҳавас дошу касе ай ки аму шабоза да қафас дош мира него шабторик мишката партов да ёдори ёзи зорай ки ақаллан як дона гӯлш биёри концерти баха билет харид концерти ту наёмад ҷон шиди концерти да ҷон наёфт барои даромад ду шабоза да хид куштак баръакс ошиқи шон шид як сайди да нишон шид ки ӯ бекона ба ҷон шид сумка чашма бӯи кучи мерве ба ҷои ӯ чи ке нози зорай ба салови мактаб ки як ҷоя бире намаша ту да хидо дод сабабаш фақат шон шид ба чихе мепартой мерешона қатии қоши тира партов так насиба ту мепартои шона шон соиби ама читка чонитаи капишона шон сабаби баландитай сабаби пастиёдне сабаби мастиёдне сабаб якаса арфине шабоз шона напарто гарибора қатитан доима машпадвадид мекини чамборай раи чапта рост мегани профитера проф меброран силка реклама дастгири даша да трекой такроран шаш ба як слова додӣ нашид мухлис бо падешка бетайёри батл гузаронди бо мухлис падешка канал бетреки нав реклама мекни мухлис падешка ту як бор фигр кун мухлис тираи ҳама да пешка пиёдара соиби мошин бе проблема вном кад медонам ки ма сабабам не ки ҳамаи решон кад шон иблисе буд ки да оина сурати фаришта дид не ӯ иблис шабоз буд ки як қафо ишқиш давид беда ҷокай насиба да шон тира клен vip кад шон пушаймон кад касоира ки ту да беақликан шанса те дира нахон да худ диён борти шансе қатишон дури бад омадия ки дал ширам гасте репа баскинид сабаби бахшидани гуноҳоне заҳра як қатрашам заҳра агар ки бошарам якек нагӯ ҳавасит пир шидай ренҷи ечкавушкода нагӯ ношигрӣ мекни ай мухлисода иқа фойда зеби ту ҷои якум аёли нагзаштай барона ту алирам нагирифтай қастои таи борона э маҷнуни белайли э кароли бетоҷи қағарибар бега барепи навутасан муҳтоҷ шон шиди яки кӯшиш кун ки шони ҳақиқиша мухлис бадд не мухлиси тима не ралик меша дарша насохтай алкаколи цех ба номи факлав хотири иксбет буди қавадоҳои нам ба нам ёддори шони аввалара гуфти мерам бедор кини ту шона не статистикай канал та бояд бедор кини ҷой фурӯши бозора мухлис кади якум мепартой хитакам бағал мегуфти ай боярам шиди бой навти ба фамиди қатишон будани ту гуноҳай дар интихоб хато накун шабоз ки ду тароҳай реп мухлис сум кайф раи рост ёки каҷ ёки панҷ вақта намозхон оҷи шабоз ба диҳаҷ тира партов так насиба ту мепартои шона шон соиби ама читка чонитаи капишона шон сабаби баландитай сабаби пастиёдне сабаби мастиёдне сабаб якаса арфине шабоз шона напарто гарибора қатитан доима машпадвадид мекини чамборай раи чапта рост мегани профитера проф меброран силка реклама дастгири даша да трекой такроран шабоз шона напарто гарибора қатитан доима машпадвадид мекини чамборай раи чапта рост мегани профитера проф меброран силка реклама дастгири даша да трекой такроран